ассалому алайкум дӯстони азиз. агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шида бошад, шумо аз границаи Қазоқистон гузаштан мехоҳед? марҳамат ба ширкати Муҳиддин занг занед. суроға метро водни стадион, роҳи сафед. ҳамсояҷон ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Чикали шумо сози саломат. Не раҳмат ҳамсояҷон. Вақтам танг ҳамсоя. Тинҷӣ буд? Аки рости гап аки ҳарчи гуфтанем рости гап шарм мекунам. Ҳамира гум нагум гуфта пеш шумо омадам. Тинҷӣ буд? Тинҷӣ. Яке бепул шидем да ҳамсояҷон. Я 50 сомон қарз медодем. Ҳеҷ гап не? ҳамин маоша мегирем гирифта мером метам тона. Ҳозир. Як дақиқа ҳозир. бахшиш да ҳамсояҷон вақтона гирифтам. Не, ҳеҷ гап не ҳамсоя, ҳеҷ гап. саломат хона бошед. медорам дохир. Не раҳмат ҳамсояҷон. Ман аз шумо 50 сомон қарз дорам ҳамсоя. Ҳеҷ гап не, зиқ нашавед. ҳамин маоша гирифта мером шумо да якам 50 сом метам. Хоб? Надаромади дохир. раҳмат ҳамсояҷон. Миннатдор ҳамсоя назм монед. Хоб? Саломат бошед. ҳамсоя? ҳамсоя? ҳамсояҷон. ассалому алайкум. ҳозир мебинам ҳозир. ҳамсоя Салом алайкум. тинҷи аввало тинҷи. Каник хона дарем. не раҳмат ҳамсояҷон. Рафиқом омадагӣ хона дарем. раҳмат ака шумо меҳмон дошта бошед ғам наметем ҳамсояҷон. ҳамсоя, гап зад. назик хушомадан меҳмонам. хушомадан. ҳамсояҷон. ман шумо 50 сомонӣ қарз дорам. И парешон нашавед гуфтам. гӯш кунед ҳамсояҷон. ҳавои як бора 200 сом кунед ҳамсоя. 150 сом дига қарзи ҳамин маошо наздик. насиб ҳамин маошо мегираму меёрам 200 сом дасти шумо метем ҳамсояҷон. яка фаҳми мара мана маошо наздик камтар бепул мондем. рости гап хонада. ҳеҷ гап не, ҳозир ман. узрда ҳамсоя. хушомадан меҳмоно ба ҳазир. раҳмат. ташвиш додем да ҳамсоя. Надаромади дохир. не раҳмат. ҳамсояҷон ман шумо 200 сомонӣ қарз дорам. 200 сомонӣ ҳамин гирифтам оварда метем. ҳеҷ гап не ҳамсоя. бемало не раҳмат ҳамсоя. узрда узр ҳамсоя ғам додам. узр. хуб раҳмат. ҳеҷ гап не. адабат сони. ҳамиҷада ассалому алайкум ҳамсояҷон. назар созе тинҷи саломатиё назар. шумо дига созе саломатиё чӣ хелай? як ду рӯз боз мазам негӯед. Барам. ман мегӯм шумо натофтед. не ман ҳада ҳамсояҷон. Дуре меги. флёра барои дуре меги. биё фақат аз ҳамин лави дар рафтан нагӯед. биё шумо дуре намешунед. кани ису. не ман ҳамиҷа ширам. камтар маза негӯед ҳамсоя. занак хони модараш рафт. нестан. кани омин. қадам расид балон расад. аллоҳу акбар. созем шумо саломатиё нас. ман як чой биёрам. не ташвиш накаша ҳамсояҷон. ман камтар саросима. ҳамсояҷон. хай бия ташвиш кашам. не ҳамсоя ака бия ташвиш накаша. гуфтам охе. чига маошо гузаштай. раис гуфтан ки маош гузаштай. мерем банкомат кор намекунам. банкомат кор намекунам. ана ҳаваи ҳамсояҷон ман шумо 200 сом қарз дорам. ҳамун чӣ мешавад ки ман шумо 400 сом қарз дошавам? ягон гап нест. 400 кунем. 400. ҳамин банкомат хони шумо ҳамин пула мегирам рост меёрам шумо да метем. банкомат хони шумо тамом. ҳамун пула хонарам намебарам ҳамсояҷон. рост 400 сом шумо да меёрам метем. хай не мана 400. саломат бошед. раҳмат ҳамсояҷон. шифои комил. гузаред шумо. не ҳамсояҷон ман саросима. раҳмат. ҳеҷ гап. ҳамин банкомат хони шумо 400 сом ман шумо қарз дорам ҳамсоя гирифта меёрам. саломат бош ҳамсояҷон. назм монед. раҳмат. назм монед. хуб. ببین لطفا جون بیا که گاب زدیم که فرزند از مکتب بیام لطفا جون بیا یه چی گاب زنیم آچات سازم سازم آچم سلام گفتن شما این ها وقت گذاشتگیم گوش کن لطفا جون بیا همین گپا رو یک طرف مون بیا همین ما که کدوم اومد چه داره ای خدای خب باسکو همین درک شوید مردک خوشک خدایی نماندیده ҳамсояҷон ассалому алайкум. ҳамсояҷон ман шумо 400 сом қарз дорам. не қарздор нешум. дузида бахамуш дузид. салки ҳамин олама бо майда ҳар рӯзи қиқа нон метим дузида ки. бумбур ба ҳамун рӯзида дузид бахабамая бахаб.
Ya sakın bize düz yalo kar. Kay mekre avlayı tar düze de kay. Ya bu ya sen lesana kadar kumam sakın mesela. Family düze de kay. Ya bu kabaya. Bu mega kimana düze de ama batı şaşmam dedi düze family düz. Family düze. چه کدای بای قنالا داری تو؟ چی آوازه دوست کو چه آوازه دا چی گپر؟ Çıkar kıvay ama ne şu kadar ki da چی را کدای؟ چی را دز گفته ازی؟ کی را دز گفته ازی تو؟ Sabunma dizi de ne oli boşver şu hesabı am ne hava titli boşver tomat وای اما صابونی لباس شویی؟ ho abi ne şu hesabı ki hami az zor olmadı hami dadı çatmış dedi hesabı hami Allah söze tince salamatı söze Tince çi oğuzut ves mahalar git tince. شرمنده کدیما برای صابونی Ya kardeş de oğuzut ves mahalar git. ya ben sen Ya şu tince başı oğuzut kimşire hep gitti. akırması Çıkıp şi. ama بابا چه چیکار شوی قواق استوری؟ ya tince hami ne oldu libos şu hesabı libos şu hesabı ki darbarım ya sobun istiyor bu sobun hami cada mondum zoga hami darak nigo kadar hesabı da ya zog istiyor hami froma sobuna girip de bu roma draf sobuna zog istiyor Zor işi bu. ho Hiç gav ne. Libosay ve libosay tır şirkine. O mor aval vay bu şu batı.